ва соҳиби ин калидро ҳоло маълум мекунем. В данный момент абонент занят. Хуб, ёддас мешавам ки беш аз 30 тӯҳфа имрӯз дар бозӣ буд. 30 тӯҳфа ва тӯҳфаи асосии ин Kia Rio Premium машине буд ки хуб назди яке аз мағозаҳои ёварро зеб медод ва ҳоли ин машин дар саҳни муассисаи давлатии телевизиони Сафина қарор дорад. Шумо дар экранҳои худ мебинед. Хуб ва мо ҳоло кӯшиш мекунем ки ба нафаре ки ин машина бурд кард, Ҳомудин Қиёмович Партовов, тамос бигирем. Хуб, бар сурат камакак интизор мешавем. Мо оли фурсат дорем. Мо чанд дақиқа фурсат дорем. Вале ба ҳар сурат ин нафар ғолиб ҳаст. Фикр мекунам ки хуб, яъне камакак боз интизор мешавем. Мо оли 3-4 дақиқа фурсат дорем ва фикр мекунам ки мо метавонем ки бо Ҳомудин Партов телефони ахалан суҳбат кунем. чун барномаи моро дар Тоҷикистон, берун аз Тоҷикистон ҳатто тамошо мекунанд ва имкони пештар аз мо тамос гирифтан инҷо мавҷуд буд. касе аз дӯстони он кас фикр мекунам ки барошон тамос гирифтан. ҳоло хуб, ба ҳар сурат ин нафар Ҳомудин Қиёмович Партов ғолиб аст. ман як бори дигар самимон аз номи ширкати ёвар табрик мегӯям. хуб, ин калид албатта соҳиби худро пайдо мекунад ва ман боз як бор ҳама ғолибона табрик мегӯям бо воқеанам бурди тӯҳфаҳо. ҳамчунин табрик мегӯям ҳамаи шумо, ҳам ғолибон ва ҳам бинандаҳои бисёр азиз. хуб, оное ки моро дар дохил ва берун аз Тоҷикистон шунида истодед, бо фарорасии ҷашни истиқлоли давлатии Тоҷикистон, аз беҳтарин ҷашн ва аз муқаддастарин ҷашн самимона табрик мегӯям барои ҳар кадоми шумо хонаободӣ мехоҳам. мақсади ҳама гуна доираҳои соҳибкорӣ, аз он ҷумла шабакаи марказҳои савдои ёвар, ин воқеанам беҳтар сохтани зиндагии мо, воқеанам зеботару пурғановат кардани дастурхони мардум аст ва умедворам ки доираҳои соҳибкорӣ барои пешрафти кишвар талош мекунанд ва мо ҳамагӣ гирди як идеяи воқеанам хиратмандонаи пешвои миллат, сарҷам барои ояндаи дурахшони Тоҷикистон кӯшиш мекунем, талош мекунем ва пирӯз мешавем ҳатман. мо барои ҳамаи шумо муваффақият орзу мекунем. ташаккур мегӯям барои дӯстони мо аз маркази савдои ёвар, аз шабакаи марказҳои савдои ёвар. ташаккур мегӯям барои шумо бинандаҳои азиз ки моро шунидед. ташаккур мегӯям барои ҳайати эҷодӣ ва техникии муассисаи давлатии телевизиони Сафина ки мустақиман ин гузоришро аз студияи марказии телевизион пешниҳод кард. ташаккур барои ҳамаи шумо. ҷашни истиқлол бароятон муборак бошад. истироҳати бисёр хуб, шаби хуба барои шумо орзу дорам. зинда бошен то суҳбатҳои дигар. комёбу муваффақ бошен.